барномаи иттилооти навз ки бо пешниҳоди гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ манзуратон мегардад вобаста ба боздошту ошкори он ҷиноятҳои таҳия гардааст ки шахсони ҷиноятпеша бо рафтору кирдори ҷинои худ ба рӯзгори хуши шаҳрвандон халал расонида ҷомеаро ба ташвиш оварданд. дар студия бо шумо Абдулмумини Зайниддин, мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. боздошти як гурӯҳи роҳзанҳо дар кӯчаи Гастелои пойтахт беаҳамиятии ронанда боиси марги 3 нафар гардид. духтаре ки касалии рӯҳӣ дошт модари худро ба қатл расонид. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи Набз. ҷоҳилию разилӣ дар вуҷуди шахсони сангдилу бераҳм то ҳадде реша давонидааст ки ба бадтарин аъмол даст мезананд. ҷинояти кушторе ки дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон аз ҷониби кормандони милитсия ба қайд гирифта шуд, хеле нигаронкунанда аст, зеро модар аз дасти шахси бегона не, балки аз дасти фарзанди худ бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида шудааст. даҳшатовараш он аст ки фарзанди бераҳму ҷоҳил модарро мавриди латукуб қарор дода, ӯро дар ҳолати зинда буданаш зери хок кардааст. ин ҳодисаи гӯшношинидро ҳамкорамон Офоқи Қодириён шарҳ медиҳад. умр барои инсон бебаҳотарин ҳадия ба шумор рафта, талошу услуби хоси ба сар бурдани худро дорад. вале бозиҳои зиндагӣ барои яке дастболоист ва барои дигари шикаст. поз доштани қимати умри худу атрофиён низ нишонаи одамият аст ва эҳтиром дар баробари ин ҳама волотарин неъмат. рӯзи 22 сентябри соли равон тахминан соатҳои 22:20 аз назди ташнобхонаи манзили истиқоматии шаҳрванд Алимов Абдураҳим Рауфович, соли таваллудаш 1956, сокини ноҳияи Данғара, ҷамоати диҳоти Корест, деҳаи Рахшонзамин, аз чухрии тахминан 1 метр ҷасади шаҳрванд Нурова Садафмо Фатидиновна, 1964, соли таваллуд, сокини ноҳияи Данғара, ҷамоати диҳоти Лоҳур, деҳаи Кайнама, бо аломатҳои марги маҷбурӣ, дасту пой ва даҳонаш баста дарёфт карда шуд. зимни гузаронидани чораҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Данғара муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро писари марҳум Миров Тағай Мурод Ғулом Ҳайдарович, соли таваллудаш 1993, сокини шаҳри Сарбан, кӯчаи Киров, пеш 2 маротиба бо ҷинояти дузди суд шудааст содир кардааст. чунончи санаи 17 ба 18 сентябри соли ҷорӣ дар манзили истиқоматии ба иҷора гирифта шуда воқеъ дар деҳаи Рахшонзамин аз ҳиссиёти баланди бадбинӣ ва муноқишаи оилавӣ шаҳрванд Миров аввал бо мушту лагат ва сипас бо бел ба сару тани модараш зада ҷароҳати ҷисмонӣ расонида ӯро беҳол мегардонад. сипас бо румол дасту пой ва даҳони ӯро баста бо ин роҳ муқобилият ва фарёд кашидани ӯро бартараф менамояд. Миров бо як берамии махсус дар ҳолати зинда будани модараш чуқурӣ канда ӯро зинда ба он ҷо гур мекунад ва аз болояш бо хок мепӯшонад. чанд рӯз дур шудани Нурова Садафмо аз назарҳо ҳамсояҳоро дар ҳайрат мегузорад. ба саволи модарат дар куҷо бошад, Миров ба мардум ҷавоб медиҳад ки модарам аз хона баромада рафтааст ва бедарак ғайб задааст. нисбати Миров Тағай Мурод Ғулом Ҳайдарович бо моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ дар прокуратураи ноҳияи Данғара оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. модари худро ба қатл расонид. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи Набз. ҷоҳилию разилӣ дар вуҷуди шахсони сангдилу бераҳм то ҳадде реша давонидааст ки ба бадтарин аъмол даст мезананд. ҷинояти кушторе ки дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон аз ҷониби кормандони милитсия ба қайд гирифта шуд, хеле нигаронкунанда аст, зеро модар аз дасти шахси бегона не, балки аз дасти фарзанди худ бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида шудааст. даҳшатовараш он аст ки фарзанд барномаи иттилооти навз ки бо пешниҳоди гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ манзуратон мегардад вобаста ба боздошту ошкори он ҷиноятҳои таҳия гардааст ки шахсони ҷиноятпеша бо рафтору кирдори ҷинои худ ба рӯзгори хуши шаҳрвандон халал расонида ҷомеаро ба ташвиш оварданд. дар студия бо шумо Абдулмумини Зайниддин, мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. боздошти як гурӯҳи роҳзанҳо дар кӯчаи Гастелои пойтахт беаҳамиятии ронанда боиси марги 3 нафар гардид.
دختره که کسلی روحی داشت. تخمیناً ساعت‌های 22:20 از نزد تشنابخانه منزل استقامتی شهروند علیموف عبدالرحیم رؤوفویچ سال تولدش 1956 ساکن ناحیه دنغره جماعت دیهاتی کاریس دهه رخشان زمین از شخری تخمیناً 1 متر جسد شهروند نورا و صدف فتیدینونا 1964 سال تولد ساکن ناحیه دنغره جماعت دیهاتی لاهور دهه کینما با علامت‌های مرگ مجبوری دست و پای و دهانش بسته دریافت کرده شد. ضمن گذراندن چاره‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخله در ناحیه دنغره معین کرده شد که جنایت مذکور را پسر مرحوم میرفتقی مراد غلام حیدرویچ سال تولدش 1993 ساکن شهر سربند کوچه کیرف پیش 2 مرتبه با جنایت دزدی سود شده است صادر کرده است. چنانچه سنه 17 به 18 سپتامبر سال جاری در منزل استقامتی به اجاره گرفته شده واقع در ده بی‌رحم و جاهل مادر و مورد علت کوب قرار داده او را در حالت زنده بودنش زیر خاک کرده است. این حادثه گوشنشینی را همکارمان آفاق قادریان شرح می‌دهد. عمر برای انسان به بهاترین هدیه به شمار رفته تلاش و اسلوب خاصی به سر بردن خود را دارد، ولی بازی‌های زندگی برای یکی دست بالایی است و برای دیگری شکست. پاس داشتن قیمت عمر خود و اطرافیان نیز نشانه آدمیت است و احترام در برابر این همه والاترین نعمت. روز 22 سپتامبر سال روان